Салом дӯстони азизу гиромӣ, хуш омадед ба канали мо. Чӣ хеле ки мебинед имрӯз берун ҳаво беҳад хушрӯ, шамолак, салқин, ҳаво каме гирифтагӣ ҳастад, лекин ҳаво беҳад хушрӯ, салқинак. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед инҷода маҳсулотҳои Faberlic, яке аз тамошобинон манда ҳама инои тӯҳфа рой кардан ва ман хостам шумода нишон додан, боз хостам ки ҳамин контактҳои ҳамин духтарака шумо датям, то ки агар ки шумо низ хоҳед ҳамин маҳсулоти Faberlic харидорӣ кардан ё ки хоҳед кор кардан, ҳатман нависен инода рақамҳои телефонашона ман комментарияда нависондагӣ ҳастам. ҳатман аҳамиятсен, беҳад духтараки хуб, чақонак гӯем, маҳсулоташа ҳамаша манда нишон додан, чанд сум ҳастанд, чӣ хел ҳастанд гуфта манда нишон додам. Манда беҳад маъқул. Ин ягона духтараке ки ҳамин маҳсулоти Faberlic манда хушрӯ ҳамаша фаҳмонданд ва ман ҳавасманд шудам. Бо як бор дига уже ман заказ кардам беғарзи ин чизое ки роӣ кардагӣ ҳастанд. Чӣ хеле ки мебинед инҷода ҳама чи барои уборка ҳастад ва ман ҳоло ягон бор ҳамин маҳсулоти Faberlic ягонташа истифода бурдагӣ нестам. Ай беғарзи ана инаш ман инаша чанд бор истифода бурдагӣ ҳастам. Барои плита хуб ҳастай, нағз ҳастай, ман истифода бурдам. Дига ягон чизаша умуман ман истифода бурдагӣ нестам ва имрӯз танҳо ман стирка доштам ва ман ин кондитсионераша истифода бурдам. Буш аҷоибот хушрӯ. Ҳай дӯстони азиз, манам хеле агар ки вай кунен, заказ кунен агар ҳатман ай ҳаминаша гирен. Беҳад буш аҷоибот хушрӯ ҳастай ки ман бисёр не камакак андохтам. Либосода ҳама хел либосо мулоим, бӯи хушрӯ мекунанд ки беҳад буш аҷоибот ҳастай. Вай хеле дилгир нестай. Яхел ман линор гирифтам, буш беҳад хел аз ҳадди бад буш баландай, камакакам андози буш баландай ва аллакай одам дилгир мешавад. Ин бошад буш аҷоибот хушрӯ, беҳад манда маъқул шуд ва ман дафъаи дигар ҳатман аз ҳамин заказ мекунам. Ай ҳамин духтарак, чӣ хеле ки гуфтам, номерошон комментарияда ҳастай. Духтараки тоҷика беҳад духтараки нағз ҳастанд. Манда маъқул шудам, ҳар рӯз гӯем қариб суҳбат мекунем ва инаш бошад барои посуда ҳастай. Ман истифода набурдам, ҳатман истифода мебарем, лекин бушам хел хушрӯ ҳакай ки буш аҷоибот. Ва бо инҷашта бинен барои кӯдакон низ хуб ҳастай, нағз ҳастай. Барои ҳамин ҳаракат мекунам ки бутилкаҳои кӯдакои ҳамин кати шӯям ин дафъа. Ва ман инҷа барои ванна ҳатман ваннаи уборка мекунем. Ман инаш низ инашам барои ванна, ин барои ваннаи худаш, ба фикрам ин барои ҳама ҷои ванна гӯем. Кафел пафелам хеле чизо, раковинаҳо ва инҷа боз барои туалет чиз рӯй кардагӣ ҳастанд. Намедонам буш намедонам чӣ хел бошанд бошона. Ман дина иное гирифтам ва ман инҷа трезашӯяк бо яктаи дига. Бисёриҳо таъриф мекунанд, мегӯянд ки ҳамин трезашӯяки Faberlic нағз ҳастай, хуб ҳастай. ҳатман пеши ид уборка мекунам, ҳамаша истифода мебарам ва бо фикрома шумода ҳатман мегӯям. Анаме хел дӯстони азиз, ман ният дорам ки пеш аз ид як уборкаи калон, уборкаи нағз кунам ва ҳама хел фикр да омадам ки ҳамин уборкама ҳамаша бо анамин маҳсулотҳо кунам ва шумода нишон диҳам ки чӣ хел мешавад, умуман чӣ хел ҳастай ва фикрома низ ҳамаша гӯям. нависен комментарияда ки масалан шумо да ҳама хел видео маъқул ё ки не мехоҳем ки то ки ҳама ҳамин маҳсулотҳои Faberlic тест кунем гӯем. Ман чӣ хеле ки гуфтам, ягон бор ягон маҳсулоташ истифода бурдагӣ нестам. боварӣ дорам ки бо одамое ҳастанд ки ранги ман барин умуман ягон чиза истифода бурдагӣ нестанд. Бо одамое ҳастанд ки як дута чизаша истифода бурдагӣ ҳастанд, бо дигароша не мехоҳанд фаҳмидан ва ман мехоҳам истифода барам. Шумода фикрома ҳамаша гӯям. Ман боварӣ дорам ки ягонта ино бад нестанд, ҳамаш хуб ҳастанд, нағз ҳастанд. Барои ҳамин бо мехоҳам шумода низ нишон дода гуфта. Анам хел дӯстони азиз, лекин ман инаш манда беҳад маъқул шудак.
не ки кам ним литр ҳастад. Не ки чихеле ки гуфтам камакак андохтам беҳад буш хушрӯ. Амин либосо аҷоиб. Боз амин балконда ман либос офтоб кардагам. Балконам хе буш аҷоибот аст. Дару трезаша кушода монам ки то ки бӯи хушрӯ хонаҳоям равад. Ин субҳи саҳар ман чӣ кор кардам гӯен духтаро. Ман саҳар кати хестам субҳона тайёр кардам барои Нилуфар, барое ки Нилуфар саҳари беҳад барвақт бедор шуд, температура карда буд, дору додамша ва ростига бо гашта хоб рафтан нахостам. Нилуфар бедор буд ва гуфтам ягон субҳона тайёраш кунам ки то тайёр кардам ки хобуш бурда галакай. Ва корома шудам, гуфтам ки аввал ҳамин гулоям ман буроям тубакода шинонам. Гуфтам чӣ хеле ки мебинед мана инаша ман шинондам хушрӯ ва доруя андохтам шунам мана доруҳош инаша низ шинондам. Чӣ хеле ки мебинед аллакай шукуфтестай беҳад хушрӯ шудагӣ ҳастай. Анамехел ва дӯстони азиз, анамехел боз ҳамон хоке ки як пакетда буд дута тубак шуд, тамоман хел тубакода шудак. Инаша чӣ хеле ки мебинед камтар камакакай. Боз гуфтам ки мерам ай ҳамон хок мехарам, як дусе пакети дига мехоҳам пурра ҳамаи ҳамин вайора хоки тубакоя гӯем гулоя алиш кунам. Ман инаша алиш кардан дар кор, инаша мехоҳам алиш кардан ва баъд ман ин барг ман ина мехоҳам бо алиш кардан ҳам тубакаша ҳам хокаша хайвай калониша невай истада мехел. Анамехел дӯстони азиз, ман саҳар кати бо каме испан дуд кардам барои кӯдако, барои ки сиёҳуш бо биничаш рехтеста буд ва стиркаям мондам дуюм партияшай ва ҳозир гуфтам ки Нилуфар сиёҳуш аллакай хобай ва хостам ҳозир ин ошхона як бор пурра ҷамъ мекунам, тоза мекунам ва палисос мекунаму агар ки вақт шавад полоя мешавам, агар ки нашавад бегоҳи рӯз баъд мекунам. барое ки беҳад мондаштагӣ ҳастам, саҳари барвақт хистагӣ ҳастам. ҳамсояи мо бинед чӣ хеле агароти мои хушрӯ кардиянд. Райҳон шинондиям, бо намедонам вай чӣ бошад шинонда бошад. Манугӯям анамехел ягон чӣ хел гӯям қувва нест ки кор кунам. Хел баҳзур кор кардистам. Чӣ хеле ки мебинед гап задистам ба ҷои он ки тез корома кунам. боз як кори дига кардам ман. Коре ки хела вақт карданӣ будам ман. Ҳама манҷида чизое буданд ку чӯб ҳама чизое ҳамаша гирифтам. Чизое умуман дар кор нестанд. Ҳамаша бурда подвалда мондам. ва ман вайтар рафтам якта велики сабзак буд вая низ бурда подвалда мондам. Хай инаша намондам. Гуфтам хай истад инаш доска буд ваям бурда мондам ҳамаша. Ман гӯем ҳаракат кардам ки балкон камтар холӣ шавад. Анамехел равм аку корома кунам. Мана ҳарду ин чӣ ждат кардесая гӯен дӯстони азиз. сухарӣ манҷида сухарӣ кардам. дута нони майда буд ва гуфтам ки биё сухаришон кунам хубтар тез тамом шаванд ва нони свежа тайёр кунам. Гуфтам ман фатир кардагӣ будам, барои ҳамин хотир ин ноно истодан то ҳол. Ва инҷода камтар бисёр не вай кардам. макарон шӯрбоз як бор душад макаронашо меандозам, барои он ки да ин динанги мастоба буд, кӯдакода мастоба метиям. берунам хел ҳаво безеб, ҳаво гирифтагӣ шамол ки ҳамихел ман нав ҳама ҷой пилисос карда шудам, ҳама ҷой тоза кардам ва мехоҳам як бор поли даҳани дар монда ин даҳандара тоза кунам хушрояк монам тамом. манҷида макарони шӯрбоё андохтам ва инҷида сухариё аллакай тез тайёр шуданд ростига. ва беруна бинед чӣ хел борон хушрӯ задестай. аҷоибот ҳаво беҳад хушрӯ, ҳавои тоза наканихста. ман ино вай
ифторда шитян рӯзадор будан ҳамин рӯзи дароз. Температура паст шуд Нилуфар? Alman jus bu. Aytdi чиз? Aytам жушай? Sosan jus. Voy. Mam aytdi chi. Ne, Ayman neст. Aytroq jusa. Shinenkani injida xushroq. Mama Mana sosan. hozir mana mo tayyor. De. Shomda suxari, smetana ovardim. De söz kati sorat kaya. Mana. Chiq. Ne daraga. Küçüsü. Mana ya odama bina chiqi xobash girifte chashmosh purri xobon siyovosh xob meri. Chashmosh purri xoba ya. Chashmosh bina chiqadi. Kani mana nigoh kun. Siyovosh. Chashmot purri xoban. Hay. Siyabu. Xay go hamada siyovosh. Hay. دوستان عزیز همین قطعی ولوگ با آخر رسونیم. Hay. با پگاه نمیدونم چی گپ میشود و چه مفتون بیاین نمیدونم می آمده باشن نمی آمده باشن نامعلوم گویم. انا خیلی دوستان عزیز امروز من خیلی کارای کردم و به حد خرسند هستم که همین کارای امروز میکنم پگا میکنم و مایده همه کردم. به حد من خرسند با دوام دارد تا ایده نصیب انشالله حرکت میکنم که همه کارما بود کنم. انم خیلی دوستان عزیز خیر تا دیدار آینده در پناه خدا باشین. خیر نگفتی کو؟ Hay. سازکت گیر با خسرو خیر گو. سازکت گیر. و سازکت عیده هنت گیر. Hay. خیر. پاکا نگفتی کو؟ Baka. Mama nerede? ترا میگوی؟ نیلوفرم من خیر گویم گفته ششته. Hay. Baka da svitaniye. Baka. پاکا. Yaşaka. Хозяйка спать всем.